Андалеб ин фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ аст ки ҳамасола бо талаботу навгониҳои тоза баргузор мегардад. Ба фарқ аз солҳои қаблӣ имсол дар ин тадбир номинатсияи нав намоиши ҳунару таомҳои мардумӣ замм гардид ки ҳозирин ташкили бахши навро дар доираи эълони сесолаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ рабт доданд. Мусаллам аст ки ҳамасола ин тадбир баргузор мегардад ва ғолибони даврҳои қаблӣ яъне ноҳиявиву вилоятӣ имкони дар марҳилаи сеюм яъне ҷумҳуриявӣ иштирок карданро доранд. Дар рӯзи дуюми фестивал ҳунармандону дастаи ҳаваскорони ноҳияи муъминободи вилояти Хатлон бо ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе рақобат намуданд. аъзои ҳакамон ки аз ҳисоби донишмандону фарҳангшиносони кишвар иборатанд ба қобилияти ҳар кадом баҳои арзанда дода рафти онро назорат ва доварӣ менамоянд. имрӯз тамоми ҳунармандон, санъаткорони ноҳияи баландкӯҳи ноҳияи муъминобод дар анамин озмуни ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе ҳоло қарор дорем ва рақиби мо имрӯз ноҳияи Шоҳмансур аст ва ҳамагон медонем ки имконият ва дастовардҳои ноҳияи Шоҳмансур хело ҳам бузург аст, лекин мо ҳам кӯшиш мекунем ки аз ноҳияи Шоҳмансур дасти кам набошем, чунки ноҳияи муъминобод яке аз ноҳияҳои баландкӯҳ мебошад, не ки санъаткорон, ҳунармандони зиёде дорем ва имрӯз дар саросари ҷумҳурии азизи мо ҳунармандони мо, санъаткорони мо кору фаъолият варзида истодаанд ва имрӯз мо дар ин озмун тамоми ҳунармандон, санъаткорон бо як ташаббус, бо як омодагии махсус омадаем ва умед бар он дорем ки имрӯз дар ин озмуни ҷумҳуриявии Андалеб 2021 албатта ҷои ифтихориро сазовор мегардем. албатта роҳандозии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ба манфиат буда барои дарёфти беҳтаринҳо дар ҷодаи фарҳангу санъат замина мегузорад. бино ба иттилои масъулин тадбири мазкур то 15 моҳи август идома карда ғолибон бо тӯҳфаҳо ва диплому ифтихорномаҳои таъсиснамудаи дастандаркорон қадрдонӣ хоҳанд шуд.